Нами видеообращение ма барои намо одамое ки чун ҳеҷ киана бо намо як бача ки хурдака ки маъюба айқавоши хагап мезананд то ту ранги муштуки кайлани то ту қадр я ваҷабай то ту бира да бозор шейхонӣ китоб битал гӯш ки мараҳама чи мардими тоҷик камбағал надошт чи дар мардими тоҷик савдову сурудхонӣ набуд дар бозоро гӯё ки шумо якум бор дидестен ин ҳолата хайҳо худованд ба ӯ қад надодай лекин ҳунару маҳорате ки ба ӯ додай ба ягон тайта надодай ин проблемаи ӯ ай қати кӣ ҳамкорӣ мекунад қати кӣ намекунад камтара гай худо битарсе камтара гиребони худона букаше ҳо худованд қад надодай лекин ақл додай ку охвай гудаки 3 сола 5 сола неста ки фикр кина ай мардум гап бигира қати ки ҳамкорӣ кина қати ки ҳамкорӣ накина значит худаш медонад чи ай тар чи ай қоқ ки дар байни барону абдурозиқ ай ягон тайману шумо дониста наметонем ҳамун значит ҳардушон медонанд ки ки прафай ки не прафай не ки барои мардум хайпи пиар карда гаштестанд не ки ман дар ҳақиқатан тарафдори абдурозиқ шидам барои чи барои ки нахо як майда бача ки инвалида шумо мардуми тоҷиқ иққа гапҳо бизанед шумо майли монетизатсияи ютубтон майли хайпи просмотри лайки видеотон публикатсиётон шумо худоро якум фаромӯш накунед